ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони сомонаи далоифзар, хушомаде ба канали мо. хоб дӯстони азиз, дар навори имза якчанд мошинҳои нав равон кардан мо қабул кардем. Ба шумо пешниҳод мекунем барои арзон. Агар шумо ҳам хона, мошин, замин, квартира чизе барои фурӯш реклама дошта бошед, барои сурат маълумот раёя кунед. Мо дар видеоҳои баъдина дар реклама мегузорем. хоҳиш мекунем дӯстони азиз моро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешраи кор мешавад. Дар комментария фикротон нависед. бисёр бародаро хоҳиш карданд ки мо оиди ҳар як мошин гап занем, музика намонем. Як дастгирӣ кунем бачаҳо, як лайк намонем. 75% то меҳмонен бародари азиз. Ми кадом медрой ай ҳаматон хоҳиш подписатсия кунен, дастгирӣ кунен то иди қурбона 5000 шем иншоалло. Баъди иди қурбон як кам тасаввур мешем. Дар бораи ҳар як мошин гап мезанем, маълумот медем барои шумо. Аз ҳамаи шумо хоҳиш дӯстони азиз ки дастгирӣ кунен. дастгирии шумо пешраи кор мешавад. мо барои шумо ҳама вақт мошинҳои нав арзон фақат мошинҳои маладиёшни 25 партия. Фақат дастгирӣ кунен, мо барои шумо мошинҳои нав пешниҳод мекунем. ба ҳамаи шумо дӯстони азиз, бародарои гиромӣ, тамошои бо фароғат мегзарем ба эълони мошинҳо.